ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобино, пеши Ситора омадагем. Навори имрӯза аз бозори Корвон мешава. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, 2-ум қатор. Марҳамат, назди Ситора омадагем. Мана Assalomu alaykum ба ҳаматон. Бори нав овардагем. Бисёр пурсиде барои қади дарози ҳамин. ира бинен чӣ хушрӯ. ира дарозай қадаш духтаракое ки мехостен аз амино гирену қадошон майда калта буд. Ина ҳози бинен чӣ қадои хушрӯ омадай. Дароз нархошон чандан? 350 сомон. И цветшан бинен духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат, анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дора. Як чи дигар, и хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ҳамин хоҳараки ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегирам маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед, ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рубля, дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат, нави цвети хушрӯ Шанел. Материало ҳама оригинале, санго ҳама оригинале. Мақсад бояд 400-450 бигем, яки 350 сомон. Ба хотири клиентои тарафи канал меомадагӣ. Раҳмат. Ина диде духтарако, барои шумо 350 сомон. Биёен бо ай пеш бинен. Боварӣ дорам маъқултон мешавад. Стилшона бинен чӣ хушрӯай. Ана духтарако биёен бо арзон мекунанд аз он нархое ки ҳозир дар навор ҳастай. Хулоса сангчоошон ҳамаш хамилёная, сангои хушрӯ, мана оригинал. Бинед фасон. Материалаш ваяй духтаро бамбукай. Тугмоошон нигин дора, нигоҳ кунед. Аҷоибот фасонакан. Биёен бо нағз мешавад духтарако ки ба ҳазур тамошо мекунен, лекин касе омада наметона, доставка доранд. 48 то 58 размер ҳаст. Ина ба ҳазур духтаро, ҳаматон дар размер ҳаст. Биёен ана михе киртав двойкои фасон гирен. Ина ё кӯтоҳтарако. 280-250 метиҳанд духтаро. Ана оригинал материалошон. Аз инам чандта расветка омадагӣ. Аҳамият чен чихе расветкаҳои хушрӯ. Мана рақамҳои истора ҳаст дар рӯи экран. Чизе ки дар кораитона занг занен, пурсен, бо шумода мефаҳмонанд. Марҳамат, доставкаям мекунанд. Ина расветкаҳои фасон. Баъд аз ранги двойкаҳои хучон омадагӣ. ҳозир ман нишон метиҳам дар навор. Бинен духтаро, ҳозир аввал анаи двойкаҳоро тамом мекунем нишон доданша, баъд ранги хучон двойкаҳои новинкаро пешниҳод мекунам. Хулоса ина ёра бинен, расветка омадагӣ, қадои дароз двойка. Чандта расветка дора, нархаш 180 сум барои шумо. 200-180 барои шумо пешниҳод мекунам. Бинен чандта расветка дора. Материалошон хушрӯай, ҳичи намешава ҳангоми шуштан. Мана қадошон дароз. Ана баъд нигоҳ кунен. Ана иша диден? Аҷоиб хушрӯ. Акция рафтестаи двойкода 200 сомонӣ. Марҳамат, 200 сомон духтаро, двойкои фасони бад. Иам чандта расветка дора. Бо биёнай пеш, бо бинен духтаро. Касе ки хоҳишмандай. Ана духтарако ҳозир бо двойкои новинка нишон метиҳем шумода.
тамошо кунед. Имрӯз ҳамаш бори нав. Иша бинем бо духтарако дувойкои хушрӯ ҳамаи ки хичон пӯшидагиян. Марҳамат 300 сомон куртошон баъзави ҷудогона метавонанд пӯшен. Остинош причатки омадагиай. Материалошон беҳад материалои нағз. Размерош стандарт ҳай тамошобино. Мана бинем чӣ хел ваёи хушрӯ фасонои хушрӯ. Хулас биёен бо айпеш бинед нахчон пӯшидагиян аҷоиботай. Айпеш бинед бо нағзтар мешава. Марҳамат ҷои Ситора бозори Корбон тарафи Тилобозор 8-ум дарвоза духтарако дуюм қатор. Бадане кирто аз иноям чанд расветка омадай. Вечерний наряд то охири навора тамошо кунен. Куртои фасон бисёрай навинкои хушрӯ. Ҳамаша як китоба якта нишон метим. На марҳамат иёра бинен духтарако. Айно тамом шуда буд. Навор доштем. 46 то 52 размер ҳаст. Материалош корейский велюр. Нархаш чандай? 300 сомон. 280 сомон да духтаро метонен гирен. Материалошон хушрӯвай. Оригинал ана ёша бинен чӣ хушрӯвай бантикаш украшение баринай. Ана бад диден расветкоша. Расветкои фасон ҳамаш расветкои хушрӯ. Ана хоҳишмандо омада бо айпеш хитон бинен бо нағзтар мешава. Мепӯшен мебинен. Леки касе имконияти омадан надора. Сторада нависен доставка доранд. Ба ҳазур интихоб кунен доставка мекунанд. Мана диден чиқа рангош хушрӯа. Ҳамаи ранго омадай духтаро. Мана ба ҳазур омада интихоб кунед. Иҷада Ситора бисёр чизо дора. Двойка, кардиган асабабе ки бисёр чизошона мо навор доштем. Барои аввал ёша нишон надодистем. Леки шумо метонен ки омада хитон бинен. Мана ишам бори новинка. 250 сомон диден духтаро. Чихе хушрӯ. Ази чанд та ранг омада я? Беҳад рангакои фасон. Марҳамат лету чӣ мишай стандарта ё хичон мешава. Барое ки размерош калон калонай. Мана капшони калон дора. Ҳамаи замистон да айтагаш чиз мепӯшира омада васко тамом дигам. Гарма каки ғавс сакаки хушрӯ. 250 сомон тамошо бино. 350 буд ҳозир 250 сомон шидагиай. Ана ба духтаро инаи намуд ва лапшо бо омадан. Марҳамат бори хитой ҳам капшондор ҳастай ҳам бе капшон. Нархаш 200 сомон 180 сомон да метиян. Баъзави курто беҳад рангои фасон дора. Диден рангошона. Чӣ ранге ки мехоҳен ҳаст духтаро. Нархошон як капшондоршам. Ҳам капшондор ҳам бе капшон 200 180 да бигирен. Инаи ранг новинкая. Тёмносини духтаро тёмносини набуд. Ина бори навда омадай. Марҳамат. Инаи сафедак ҳастай. Мана 200 180 да метонен харидорӣ кунен. Ҳар душам як нарх. 200 180 да гирен духтаро. Ана ба блесдорош аст. Ёш чандай? Ина ёшам ам хел нарх кардагиян. 200 180 сомон барои шумо. Остини блеск дорш духтаро перчатки дасташ. Ана ей хушрӯа фиолетови капюшондор. Аҷоиботай цвети фиолетовиш духтаро ай пеш фиолетови барангай. Хеда навор уқа намеояд лекин хушрӯи бадай. Аҷоиб 200 сомон 180 сомон да гирен духтаро. Баъди не ин намуд спорт стилои начос дор ҳастай. Ина духтаро беҳтарин иқдом 150 сомони спорт стила гирен. Мана начос доран. Раҳмат барои шумо. Мана ки подписчикои моро қадр мекунен, арзон мекунен. Мана 150 сомони спорт стилои хушрӯ духтарако омада бинен бо хитон як бор муқоиса кунен сифата нарха баъдан метонен харидорӣ кунен.
ана кофтош ҳастанд ё 250 200 сомонӣ. духтаро бинен чӣ қадр войкои хушрӯ 250 будан ҳоз 200 сомонӣ шумода пешниҳод кардагиянд. Марамад ҷои стора биёен духтарако бо хушрӯтара гай пеш тамошо кунен борошона. Умедворум мақбултон мешава. Ана духтаро доставкаам ҳастай. Марҳамат метавонен дархост кунен. Ина 450 сомон буданд, ҳозир 300 сомон шокард. Ина беҳтарин. Диден? Кожо 300 сомон ши духтаро 450 сомонаш. Мана иша бинен. Қахшруа баюш. Чанд таранг дорад духтарако? На расветкошон фасони бадан. Бой пеш биён бинен касе ки омада метона. Касе ки омада наметона дархост кунен суратон мепартоян интихоб кунен. Ана ба двойкои новинка. Ишам хушрӯ двойкои ғавсаки фасон. Нархошон чӣ хела ёра? 300 сомонаи 280 да метя. Ира бинен чӣ ғавсай. Ангоркаи материалаш аҷоибот. Мана двойка 300 280 метян. Ранги фасон. Ишам ҳамин нархая? 300 280 метян. беҳтарин духтарако дидена чӣ иқдомои нағз барои шумо пешниҳод мекунанд. Мана тез дигар набор мешава аз ҷои стора биёен бобинен. на кирто 250 шудан бо арзон мешава омадем духтаро. беҳтарин кардигане ки сангчадор гуфтам ку 280 сомони ё ҳама аксия шидагиам. духтаро 280 сомони кардиганора бинен. ана ва ё двойкаян диден 350 сомони. баъд ози куртои хушрӯбо омадагай уорам нишон тиям. ана ба духтаро инаи курто новинка омадай. то охири навора тамошо кунен. у дигарошам ҳам қафасонай беҳад хушрӯ. нархиш чандай? 320 300 сомон да метиян. мана ира бинен корира чӣ хушрӯай. ай 46 то 54 размер ҳастай. ина расветкоҳош чӣ хушрӯ расветкоҳош. диде материалаш чайра? корейский велюрай духтаро материалаш. ина бинен чӣ фасонаш аҷоибакай. 320 300 сомон да метиян. ина расветкоҳош. диден сери дора кирпични дора. ана ихе цветои хушрӯ дора. ҳамаи ҳамино духтарако нархошон 320 300 сомон да метиястура. диден аҷоибот инаи кирпичниш бо аҷоиби фасони бадай. ана духтаро инаи киртоям ҳастай двойкоҳо. ёра чанд кадагиен? 300 сомон. диден аз инам чанд та рангай. духтаро касе ки ҷои стораро намедона нигоҳ кунед. инами ҳаштум дарвозае. ҳаштум дарвоза ки дуромаден биёен дуюм қатор ҷои стора. марамат тарафи тилобозор. инаи рангшам ҳастай. аҷоиб рангои хушрӯ. ба духтаро инаи киртоора бинен чӣ киртои хушрӯ. ё чандан? 450 сомон. нигоҳ кунем чӣ хушрӯ оригиналош. марамат бо метавонен омада бинен метавонен дархост кунен. стора доставка дора. мана ҳозир аз наздик ма шуморо нишон медиҳам кори дастим. марамат духтарако хоҳишмандо материалошам материалои хушрӯам. на каседа дар корай биёен ҷои стора. ана киртош ба хушрӯа новинкаи фасон овардагиян. ё чанд сомон? 450 сомон. диде модели новинка. мана диден хушрӯа материалашам блеск метия духтаро. аҷоиботай 450 сомон. бо арзон мешикнанд борошона. марҳамат бо метонен биёен ай пеш бинен. ана сиёҳа диден сиёҳшам хушрӯ. ишам ҳамин нарха. ишам ҳамин нарх. баъд анаи новинкаи хушрӯ диден чанда? 250 200 сомонӣ ҳисоб мекунанд. ира бинен чӣ фасонай. нархшам арзон духтаро. сиёҳш вообще фасони бадай. и ҳамо паделкои ваяй духтаро дубайскиёи якнимазора. мана метавонен дархост кунен. нархш 200 сомон барои шумо.
бия инҷо истора духтарако анамхе борои фасона бо нархи дастрас пайдо мекунем. Ина ёша бинем бо чихе хушру чанда? 450. Ина бинем ина ин модел 450 сомон. ҳамаш бо арзон мешавад духтарако. духтаро распродажа боз ҳам аз ҷониби Ситора. Бинен ина мино тамом шидан. Охирон шая 180 сомон бинен 3-4 дони дига мондай 450 сомаш буд. Ана бад двойка. Чандай двойка? 180 сомон бинен Туркиян. Мана брукошкати диден двойкои фасон 180 сомони. Ям двойкая? Ира бинен ҳамроҳи брукшай двойка 180 сомон. Беҳад хушруча диден. Иш чия? Ям двойка духтаро 180 сомон. Ҳамаш арзон кадаги истора духтарако. Уна тройкошам дорад. Тройка 300 сомон духтарако. Марамад метавонен ки омада ай пеш бинен. Иша бинен охи хушру 180 сомони духтаро турецки. Ана инош боша туника яна? Туника платья 130 сомон турецки ай. Мана биёен бинен хитон духтаро боварӣ дору маъқултон мешава. хушрӯи бадан качествашон нағзай. Баъд нархшам хубай духтаро. марҳамат. Ҳамаш бори турецки. 130 сомони шидагай туничкои фасон. Ана бадена инора бинен духтарако. духтаро кардиганои 450 сомаи туркӣ ҳозир 250 сомонӣ шидан. Ина беҳад фасонакай. Метавонен биён ҷои истора бо айпеш бинен якта ба якта качестваша санҷен. Метавонен дархост кунен то 58 размер доштай. дархост кунен доставкаям доранд духтарако. Мана ина иноям ҳамхе ё 130 ана? Ана туничкои ҳар хелашон 130 сомона. Мана иёша бинен бо иёш двойка яна 180 сомон двойкоҳош 130 сомон туничкоҳош. ҳамаш туркӣ духтарако. баъд духтаро ина хеле двойкоҳо ҳастай. Мана ино чанда? 380 сомон кардаги. Ана 380 сомон двойка 300 шид. Мана бинен ангуркай болошу киртоош ҳамхе базви. Двойка. Ина ё двойкаи хушруван 350 буд 300 сомони шидагай брукошон катя бруко хушру доранд. чандта ранг дора. Метавонен нависем бо сурат мепартоям тона. боқӣ бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. саломат бошед духтарако. то наворҳои оянда. хайр.